Салому алейкум, бародарои, на як кленда нояи рудакӣ 2500 дона кушат овардем. Кушату 1 метра то 5 метра кушатура. Инамиҷа плантатсия мешидай. Капелни арашини хати плантатсия мекунанд. А клен нахост гап зана дар пеши сиёмка. Инамиҷа 2500 дона кушат овардем. Ҳамиҷа замини кӯҳай капелни қатраги қати мекунем. Ҳамиҷа да мешава қатраги қати o'zi мо фаҳмондем чӣ хел карданаша бо дар ҳам хел кӯҳҳо мешава плантатсия карда. Ина бачаҳошон кор кардестан чӣ хел кардестан. Ина кӯчату ина хеле ҷои кӯҳай на мардам дар ҳами кӯҳҳо плантатсия кардестанд. Павлония